салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтарако бозам навори имрӯза ҳаст. Ана минамуд паплинои дубайский бо нусхаи бабочка. Нархошон духтаро 120 сомонӣ. Нархи донашай оптангирем бояд чи арзон мекунем. Айни духтаро ду таранг дорем. Сабзам дорем истед. Ина нархошон 120 сомон духтаро. Кадомишки маъқулай духтарако. Айни ё мепрсем надоштем, алакай боз овардем. Ирам надоштем, алакай боз овардем. Духтарако мехостам як чиза эълон кунам шумода. Чизе ки дидаистан духтаро 120 сомонай. Аз ин пас духтаро бозори Корвон рӯзои ҷумъа кор мекунад, душанбе выходнояй. Заҳматон нашавад рӯзои ҷумъа рӯзи душанбе бозор бин ки маҳкам бошад, ҳайрон нашавед. Пеша ки ман эълон мекунам. Рӯзои ҷумъа ҳама вақт дига кушодай духтаро, рӯзои душанбе санитарни денай. Рӯзои ҷумъа дамондагӣ, рӯзои душанбе дамондагиан рӯзи ва санитарнире. Мақсад эълона гӯш кунем бинин касе далистагзара. Ана духтарако эълона кардам, хуб гӯш кардем, боз саволи мақсад вай накунем. Бисёр мепурсем чи ба ҷумъа маҳкам, ҷумъа дига кушода ҳай душанбе маҳкам барои санитарни рӯзои выходношуно алиш кардагианда. Мақсад диққатин дониста гирем. Духтаро чизе диден 120 сомони духтаро хушурама. Нейра бесангошунам духтаро, чизе ки навор кардам ҳамаша дорам духтаро 60 сомонай. Ина гилмайдомона сангошуна бинен чӣ хушурай. 120 сомон нархи донаша оптангири инро бояд чи мо арзон мекунем. Суроғаи мо духтаро бозори Корвон, Корвон сити кати мен рост духтаро. Айн 4 та ранг дорам, ҳозир ҳама рангшо бо нишон метиём. Суроғаи мо бозори Корвон, Корвон сити кати рост мен духтарако, ҳафтум қатор мешавад духтарако, ҳафтум сектор. 22 магазин духтаро. Касе суроға нофаҳмой, WhatsApp ман дар рӯи экран ҳаст, марҳамат. Бозордам савдо мекунем. Доставка ҳам ни духтарако дорем. Доставка ҳам ба шаҳри Россия, ҳам дохили Тоҷикистон. Айной ҳамаш бесанг ҳаст духтаро хушру. Ниёрам ҳамча 120 сомон. 4-5 та гулмайда дорем. Ин атласире бинед чӣ хушру баромадай. Кадомаш махлу 120 сомон духтаро. Ина фараҳноза духтаро 4 та рангша дорум. Фиолетови, коричневый, салатовый, малиноцвет. 4 ранг ҳастай. Ни баргакорам 2 та ранг дорем. Айни ёрам духтаро дизайни нав 2 та расветка дорем духтаро. Ирам ҳамчунин духтаро. Нархиш 120 сомон. Доингои оригинал. Нигам духтаро ҳамчунин 120 сомонӣ. Духтаро бесангам дорем ай ҳамашон. Кадомаш маъқулай 60 сомон. Ҳоҷона духтаро ина бисёр мепурсен, ам таёдум омад. Ҳоҷона анами рангора дорем сафед. На бежави атласи бо дорем. Кадомаш маъқулай хулас 60 сомон духтаро.